ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинони канали Сауду ТВ, обуначиҳо, подписчикои муҳтарам. Имрӯз рӯзи ҷамъа 31 июли 2026 сол. Дӯстон, 10 дона хона аст. Ми сарвақта навор мекунам, пешниҳодтон мекунам, монтаж кард, ҷобаҷо кард, оиди ҳамаш маълумот метам. То охир гӯш кунед, кадомитон мисол хона харед, иншоалло ки ягон хонаи арзон меёбед. Числа 31 июл, 10 хонаи фурӯшӣ, курси рубл, доллар, евро рӯи экрани шумо муқоиса кунен, сум боша рӯй кунен. Бачаҳои ғариб, дар видео лайк кунен, дар канал подписатсия кунен. Агар ки хонаҳои фурӯшӣ дорен ва хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дорен, ягон ҷо нарен, дар WhatsApp рӯй кунен, ки омада айпеш навор мекунем. Иншоалло ки ба зудӣ савдо карда кортона ҳал мекунем. Ҳамин навор дар як талайк кунен ба хотири меҳнатҳои модсон. Фикротона комментария кунен. Ами ширкати Акай Нозма хитоб медонем ки навор мекунем. Гӯш кунем, бурдон. Бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Сауду ТВ. Агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. Дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. Дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Сауду ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед. Бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. Дӯстои азиз, ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ. Дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшие ки бо кредит дода мешавад. нафарое ки аз восе хона бо тариқи кредит кофтестен, марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо кредит, ноҳияи восе, деҳаи Қоқовод, Навбаҳор. 3 дар хона, 20 сотиқ замин, 190 000 сомонӣ. нашоти чӣ қадар кредит метан, чӣ қадарша моҳона, ин масъала қатъи 3 та рақами дастӣ астай. аз номи канали Сауду ТВ муроҷиат бикунед. дӯстон, об астай, свед астай, зиёда аз 45 дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстон, ремонтоша хай мебинед кадом ҳолат кардагӣ. 20 сотиқ, 3 хона, боқимонда маълумотора занг бизанед, бигиред. дӯстон, ҳамин хеле хонаҳои кредит ай кадом тарафи Туркистон дар кортонай комментария кунед. то чанд сума дар кортонай комментария кунед. ҳамин навор чӣ қадар лайк бигира, нисбати лайк касе ки мешнавен монен лайкора бо худохоҳ хонаҳои кредит мемонем. бача азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 2 сотиқ замин, 3 дар хона. ма оиди ҳар як хона дӯстон маълумот метам, рақамҳои телефонашона мегзорам, боқимонда маълумотора мегирен. дӯстон, ахири номерош як галана ҳай 290 000 сомон нарх, 290 000 сомон нарх, 3 хонага, 2 сотиқ замин. хона мега дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, аз Душанбе 20 минута роҳ, яъне ки райони Ҳисор 10 минута роҳ. роҳи главни асфалт нав шудагиай 500 метр аз роҳи главни, яъне ки хонае ки мо дар фурӯш мегзорем, ана ҳамин хонаи дӯстон, боқимонда маълумотора телефонашона занг бизанем, бигирем. бача азиз, дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ. боз хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ астае ки 290 000 сомон арзиш дорад. хоб 6 сотиқ замин, 2 ҳуҷра. хонаи фурӯшӣ дорои 2 дархона,
утеплит кардагӣ, як то кухнӣ, як то ошхона, як то душ дарунӣ. хоб ташноб дар берун бо ҳама чизи чорааш савдо мешавад. Мебел, кондитсионер, стиральни машина, холодильник. хулоса ки боқимонда маълумотро бигирен. дӯстони азиз, рақамошон ахираш 4655 290 000 сомонӣ. хонаи назди ҳавлигӣ. занг бизанем бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. 150 000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара. заминияи дӯстон болои аквапарк, деҳаи Очовар, 200 метр ба мактаб наздик. рақамҳои ахириш 2020, 6 сутиха, 3 хонага, 150 000 сомон, ноҳияи Данғара, деҳаи Очовар. дӯстон боқимонда маълумотро мегирен. дӯстон рақамҳои 2020 занг занен. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. 324 000 сомон квартираи фурӯшӣ дар ваҳдат дар Карасинка қарор дорад. дар этажи панҷум, масоҳати 54 метри квадратӣ. Карасинкаи ваҳдат, территорияи ҳайкали модар. хона духонага када мешавад. доми 9 этажа. хонаи мо дар этажи панҷум. 6 моҳ баъд месупорем. 5, 6, 7 этаж дорем. шаҳри ваҳдат. 324 та. агар ки лозимтон бошад дӯстон маромад рақамҳои 34 31 да аз номи Саудо ТВ занг бизанен. дӯстон маълумотро бигирен, рафта хонаро бинен, бихарен. дӯстон дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 275 000 сомон арзиш. нигоҳ кунем бачаҳо. 275 000 сомон дар шаҳри Ҳисор. дуҳуҷрага, 68 квадратни метр, этажи даҳум, 8 микрорайони шаҳри Ҳисор. ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар Ҳисор, 8 микрорайон. хоб дуҳуҷрага 68 квадрата дар маҳаллаи 8 дар пушти ошхонаи Лаззат. доми 11 этаж. хонаи мо дар этажи 10. хоб 4 тиреза дорам мега дӯстон. хона беҳтарин ҳолат. срочна фурӯшӣ. рақамҳои 0505 да муроҷиат кунед дӯстон. 275 та 68 квадрат дӯстон. нархи беҳтарин ай дӯстон, бигиренш. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. рақамҳои 4 тана ахиршаи муроҷиат мекунед. 255 000 сомон. 255 000 сомонӣ квартираи якҳуҷрага дар этажи ҳафтум, масоҳати 43 квадратни метр дар политехникум шаҳри Душанбе. фурӯши срочна 43 квадрата якхонага, духонага када мешавад. доми тайёр, ҳамсояҳо, ремонту зиндагӣ дора. аз политехникум тақрибан 5 минута роҳай, яъне ки тарафҳои шарорада наздикай дӯстон. доми 9 этажа дар этажи ҳафтум. яъне ки дӯстон агар амира шарора бигам шояд хато накунем, чунки ҳамин наздик ба политехникум. ай тараф политехникум, баъдан колхоз, баъдан шарора, баъдан уртабуз мешавад дӯстон. маромад пирсон шахтон далиш маълумотро бигирен.
دوستان мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. 230,000 сомон квартираи фурӯшӣ. нигоҳ кунед ака. 230,000 сомонаи 30 квадратаи рақамҳои 4396 та метавонед занг бизанед. як хонага дар Ленский район масоҳати 30 квадрат ремонту замонавӣ дараҷаи оли дӯстон. як хонага бо чизош. нигоҳ кунед бачаҳо, нархи зурон бо чизош мега. адресора гӯш кунед дӯстон, ман мегум. дар этажи Соколни будастай -1, яъне ки дар подвал дӯстон қарор дорад. 30 квадрат. рудаки фабрика Ленинград назди коллеҷи тиббӣ чорраҳа мешавад. баъдан аз тарафи Душанбе омадан через 46 тарафи дасти чап қатӣ дохил мешем. камтар мерем дӯстон. территорияи коллеҷи тиббӣ дӯстон. боқӣ монда маълумотро бигиред. ва дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯше ки дар ҳамин дом қарор дорад. 293,000 сомон квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз дар шаҳри Хуҷанд. нигоҳ кунед ака. этажи шашум масоҳати 42 метри квадратӣ дар 8 микрорайон. хона бо тамоми шароитояш. медрои зиндагӣ мекунӣ. свет, об, постоянно. мактаб, садик, магазин наздик. маршруткаам 400 метр. 6 этаж белифт. илтимос беҳуда занг назанед. шаҳри Хуҷанд да қарор дорад дар 8 микрорайон. 293,000 сомон 42 квадрат ремонтҳои дараҷаи оли %. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯше ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон. нигоҳ кунед ака. 345,000 сомон ремонт дараҷаи олӣ. 345,000 ремонт дараҷаи олӣ. этажи нуҳум масоҳати 42 квадрат. ана мешам дӯстон варианти беҳтарин шид. 42 квадрата этажи нуҳум дар Гагарин шаҳри Ҳисор да қарор дорад. доми Гагарин пеши кал савойда қарор дорад дӯстон азиз. рақамҳои 0889 да муроҷиат бикунед, маълумоти бештар бигиред. ремонт дараҷаи олӣ, ҳоҷатхона бания аддени. хуб 42 квадрат хонаи калон мешавад бачаҳо азиза. рақамҳоша мегзорам, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, навори мо тамом шид. чизе ки буд роӣ карден, хоҳиш карден, коммент карден, ҳамаша мондем. бо далши WhatsApp мегзорам, хонаҳотонро роӣ кунед. омада айпеч видеош мекунам. медонем ки Саудо ТВ дар якчанд сайтҳо реклама мекунад. навор да лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед.